салом тамошобинони азиз, чӣ тавре ки шумо медонед, мо бо ҳамроҳии шумо дар дарси гузашта тарзи пайдо шудани ҳаллҳои муодилаи квадратиро дида будем. Имрӯз акнун мо бо ҳамроҳии шумо як муодилаеро ҳал карда мебароем. муодила чунин намуд дорад: x квадрат минуси 5 баробар аст ба решаи квадратии x плюси 5. яъне ки аз мо талаб карда мешавад ки муодилаи зеринро ҳал кунем. чаро ки шумо медонед, агар мо ҳар ду тарафи муодила ба квадрат бардорем, аз мо муодилаи дараҷаи 4 ҳосил мешавад ва ҳал кардани он албатта на он қадар осон аст. аз ҳамин сабаб мо гузориши зеринро дохил мекунем, яъне аро бо 5 ишора мекунем, яъне адади 5ро бо ҳарфи а ишора мекунем ва аз мо намуди муодилаи мо чунин мешавад: x квадрат минуси а баробар аст ба решаи квадратии x плюси а. акнун аз ин ҷо мо метавонем ҳар ду тарафи муодила ба квадрат бардорем, яъне x квадрат минуси а дар квадрат баробар аст ба решаи квадратии x плюси а дар квадрат. акнун аз рӯи форми зарб мухтасар тарафи чапи муодилаи мо чунин намуд мегирад, яъне x дараҷааш 4 минуси 2ax квадрат плюси a квадрат баробар аст ба решаи квадратӣ бо аламоти квадрат ихтисор мешавад, яъне ки аз мо мемонад x плюси a. аз ин ҷо мо ҳами тағйиробандаҳоро ба тарафи чапи муодила мегузаронем ва аз мо мешавад x дараҷааш 4 минуси 2ax квадрат плюси a квадрат минуси x минуси a баробари 0. акнун аз ин ҷо мо гурӯҳбандӣ мекунем. аз мо ҳосил мешавад a квадрат минуси аз 2ax квадрат ва а адади аро хориҷ мекунем, яъне тағйиробанди аро мебарорем. аз мо мемонад 2x квадрат плюси 1a ва боқӣ монда аъзоҳоро менависонем: плюси x4 минуси x баробари 0. яъне ки аз мо ҳосил шуд муодилаи квадратии нисбат ба а ҳал шуда. яъне агар намуди умумии муодилаи квадратиро нависонда набошем, чӣ тавре ки мо медонем ax квадрат плюси bx плюси c баробари 0 аст. дар ин ҷо b мо ба 2x квадрат плюси 1 баробар аст, c мо бошад ба x дараҷааш 4 минуси x. акнун мо дискриминанти муодиларо меёбем, яъне ки аз мо мемонад b квадрат минуси 4ac, яъне ки мо медонем b мо ба 2x квадрат плюси 1 баробар аст. аз мо мешавад 2x квадрат плюси 1 дар квадрат минуси 4 зарби a мо ба 1 баробар аст. 4 зарби 1 зарби x дараҷааш 4 минуси x. акнун мо қавсҳоро мекушем, яъне ки 4x дараҷааш 4 плюси 4x квадрат плюси 1 минуси 4x дараҷааш 4 минуси 4x. нихтараш плюси 4x, аломати минуси пеши қавс. аъзоҳои монандро ихтисор мекунем, яъне минуси 4x дараҷааш 4 бо 4x дараҷааш 4 ва аз мо мемонад 4x квадрат плюси 4x плюси 1. мо медонем ки 4x квадрат плюси 4x плюси 1 квадрати пурраи 2x плюси 1ро медиҳад, яъне 2x плюси 1 дар квадрат. яъне ки мо агар 2x плюси 1ро ба квадрат бардорем, аз мо ҳосил мешавад 4x квадрат плюс 4x плюси 1. яъне мо дискриминантро ёфтем. акнун ба ёфтани ҳаллҳои муодила, яъне x 1 2 шурӯъ мекунем. яъне аз сабабе ки нисбати муодилаи квадратии мо нисбат ба а ҳал шудааст, аз мо мешавад a 1 2, аз ин ҷо мешавад аз рӯи формула минуси b ки аст, аз мо бо аломати минуси пеши аъзо плюс мубаддал мешавад 2x квадрат плюси 1 плюс минуси решаи квадратӣ аз дискриминант, яъне аз 2x плюс 1
дар квадрат тақсими 2а яъне 2 зарби 1. аз мо ҳосил мешавад 2х квадрат плюси 1 плюс минуси аламати реша аз мо нест мешавад. аз инҷо мемонад 2х плюси 1 тақсими 2. ина мо аз инҷо ҳосил кардем а1 мо баробар аст ба 2х квадрат плюси 1 плюси 2х плюси 1 тақсими 2. яъне агар сода кардани бошем аз мо мемонад 2х квадрат плюси 2х плюси 2 тақсими 2. аз сабаби оне ки дар назди тағйирёбанда адади 2 аст наметавонем бо адади 2 ихтисор кунем. аз мо мемонад х квадрат плюси х плюси 1. яъне аъзои ҳалли якумро ёфтем, яъне а1. акнун ба ёфтани а2 шурӯъ мекунем. яъне аз мо мешавад а2 баробар аст ба 2х квадрат плюси 1 минуси 2х минуси 1 тақсими 2. аз мо аъзоҳои монанд ихтисор мешавад, яъне минуси 1 плюси 1. аз мо мемонад 2х квадрат минуси 2х тақсими 2. аз мо мешавад х квадрат минуси х. ҳар ду решаҳои муодиларо ёфтем, яъне а1 ва а2. акнун ба ҷои гузориши кардамон мегузорем. яъне ки аз мо ҳосил мешавад х квадрат плюси х плюси 1 баробар аст ба 5 ва х квадрат минуси х баробар аст ба 5. акнун ду муодилаи квадратии ҳосилшудаи зеринро низ ҳал мекунем. аз мо мешавад аз муодилаи якум х квадрат плюси х, агар адади 5-ро ба тарафи чапи баробарӣ гузаронда бошем, минуси 4 баробар аст ба 0 ва муодилаи дуюм х квадрат минуси х минуси 5 баробар аст ба 0. муодилаи квадратии якумро агар ҳал кунем, аз мо мешавад дискриминант баробар аст ба 1 плюси 4 зарби 4 аз инҷо 17 ва решаҳои муодилаи якум x1 2 чизтаре ки мо медонем аз рӯи формула минуси 1 плюс минуси решаи дискриминант яъне решаи 17 тақсими 2. ва агар муодилаи дуюмро ҳал карда бошем, аз мо мешавад дискриминант баробар аст ба 1 плюси 20 баробар аст 21. решаҳои муодиламон бошад x3 4 ишора кунем, аз мо мешавад 1 плюс минуси реша 21 тақсими 2. мо ҳалҳои муодила ҳосил кардем. шумо метавонед дар мустақилона ин ҳалҳоро монда санҷед дар муодилаи дар болобуда ва шумо низ дида метавонед ки дар охир ҷавоби мо решаҳои зерӣ мешаванд. яъне на ҳамаон решаҳо қаноат мекунанд. ҷавоби умумӣ мо чунин мешавад: минуси 1 минуси реша 17 тақсими 2 ва 1 плюси решаи 21 тақсими 2. яъне танҳо ду ҳалли ёфтаи мо муодиларо қаноат мекунад. бо ҳамин ҳалли имрӯзаи муодилаи мо ба охир расид. шумо низ метавонед мисолу масъалаи худро барои мо ирсол намоед ва мо онҳоро бо ҳамроҳи шумо ҳал мекунем. саломат бошед.